14 май сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи 8-уми Комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистону Узбекистон оид ба ҳамкории тиҷоратию иқтисодӣ ба ҷумҳурии Узбекистон сафар намуданд. Худи ҳамин рӯз президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзодаро ба ҳузур пазируфтанд. ҷонибҳо зимни мулоқот масъалаҳои муҳими ҳамкориро мавриди баррасӣ қарор дода, оид ба рушд бахшидани муносибатҳои дуҷониба фикру мулоҳизаҳои судманд баён намуданд. Нимаи дуюми рӯз сарвазири мамлакат бо фаъолияти корхонаҳои саноатӣ ва иншооти энергетикии шаҳри Тошканд шинос шуда, ҷонибҳо оид ба таъсиси коргоҳу корхонаҳои истеҳсолии муштарак дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ибрози назар намуданд.